салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар ин рӯза навормон пешкаши шумо 6та хонаи фурӯшӣ мегардаду якта хонае ки ба иҷора спурда мешавад бо нархи амагӣ 1900 сомонӣ. Чӣ хонаҳо дар ин рӯза навормон мешаванд? Бо диққат гӯш кунед. 3 хонага бо таъмир дар шаҳри Душанбе дар Гипразе, 3 хонага дар Зарафшон, 4 хонага дар маркази шаҳри Душанбе дар назди Домпечат ва инчунин дӯстони азиз ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор ва ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ва чӣ хеле ки дар аввалин навор гуфтем, хонае ки ба иҷора спурда мешавад аренда дар шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ 1900 сомонӣ ҳар моҳа пардохт. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёре баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта қайдномарои соҳибошон пешниҳод мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Гипразем ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, военни городок нарафта назди мактаби 91. доми 10 ошхонага мебошад. хона дар 7 ошхона ҷойгир аст. 69 метри квадратӣ, 3 хонага, 2 хонаш треза дорад. ҳуҷраи хоб, кухни, гулухой мебошад. дӯстони азиз, домсоз ҳоҷӣ Лутфулло менависад соҳиби хона. хона дар Гипразем пеши мактаби 91, лаби роҳ военни городок нарафта. пеши хона дар мактаб, супермаркет, ҳама чиз ҳаст. отопление гузарондагӣ, оли сардодагӣ нестанд. бо ҳамаи чизҳош фурӯхта мешавад бо нархи 682 000 сомонӣ, 62 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Зарафшон 2 М6. доми 1 квартираи 21 ҷойгир мебошад. 3 хонага бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. об, барқ, отопление ҳамавақт. дар 3 ошхонаи бинои советӣ, худи бино аз 5 ошхона иборат аст. наздикии мактаби 87 ҷойгир аст. боз мактаби 95ам дар наздикиш аст. боз дар наздикии хона 2 площадка, пушти поликлиникаи 14 мебошад. ҳама намуд транспорт ҳаст. нархаш 817 000 сомонӣ, 75 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ҳуҷҷатҳои хона 100% аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсида ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, ҳавлӣ дар умум иборат аз 6 сотиқ замин ва 4 дархона. дӯстони азиз, 4 дархона, коридори 5/3, хонаҳош бошад 3таш 5/3, якташ 3/3, боз дарунда баня ҳаст. дӯстони азиз, ҳама хонаҳо нав таъмир шудагианд, ба дастамир ҳеҷ кас некардагӣ нест. дӯстони азиз, хонаҳо таъмири нав доранд. нархаш бошад 350 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. 6 сотиқ замин ва 4 дархона дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, 350 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад. дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо аз сабабе ки навор дароз аст каме ускорид кардагием шуд, то ки ба хронометражи наворамон туғри гирад. агар хоҳед ҳамин видеои хонара бе ягон хел ускорена тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо ҳам суратоша ҳам видеоша роҳӣ мекунанд. ба пуррагии худатон тамошо мекунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати деҳотии Ҳисор, деҳаи ҳаёти нав. ҳавлӣ дар умум иборат аз 8 сотиқ замин мебошад. 3 дархонаи таъмир талаб аст. дӯстони азиз, ҳавлӣ ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам алишам мешавад. алишам мекунанд, вариант бошад, марҳамат пешниҳод кунед. дӯстони азиз,
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷаи. Барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. 8 сотиқ замин, 3 дар хона дар деҳаи ҳаёти нави шаҳри Ҳисор, 710 000 сомонӣ, 65 000 доллар, ки ин нарх боз савдо мешавад ва хона албатта ки ивазам мешавад. марҳамат, аз номи канали Дом Тиҷаи. Барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, назди Дом Печат ва чораҳаи Алфемо, доми меҳмонхонаи Фирдавсӣ. 4 хонага бо масоҳати 110 метри квадратӣ дар 16-умо шонаи бинои навастройка. худи бино аз 24 ошона иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас некардагӣ нест. хонаи нав аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, нархи хона бошад 1 млн 600 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи. барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. марҳамат, дӯстони азиз, 4 хонага 110 метри квадратӣ бо таъмири нав ва замонавӣ дар маркази шаҳри Душанбе, 1 млн 600 000 сомонӣ. хонае ки ба иҷора супорида мешавад дар шаҳри Душанбе, дар южни ҷойгир аст. дӯстони азиз, кӯчаи Қаҳоров, як хонага бо масоҳати тақрибан 35 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои навастройка. дӯстони азиз, дар атрофаш як гимназия қарор дорад. ҳолати хона дар суратҳо маълум аст. нархаш бошад, нархи ҳармоҳа пардохташ 1900 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи. барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд ва боз соҳиби хона қайд мекунанд ки боз маслиҳат мекунем оиди нархи хона. барои ҳамин марҳамат, кадомида ки хонае ки барои иҷора дар кор буд, хонаи аренда, аз номи канали Дом Тиҷаи занзара пурсон шавед. чораҳаи южни, кӯчаи Қаҳоров 21, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, як хонага 35 квадрат, дуюмо шона бо таъмир, нархи ҳармоҳа пардохт 1900 сомонӣ. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар наздикии бозори Корвон, аниқтараш гӯем маҳаллаи Гулбута, пеши супермаркети Дастрас. ҳавлӣ дар умум иборат аз 4.5 сотиқ замин мебошад. 4 дар хона дорад. ҳаммом, ошхона, тақхона дорад. нархаш бошад 750 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи. барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. барои ҳамин марҳамат, кадомида ки ватсап дар кор аст, метавонед дар ватсапшонам нависед. рақами хона 588 хона, маҳаллаи Гулбута, наздики мағозаи Дастрас, шаҳри Душанбе, 750 000 сомонӣ. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.